Негина Амоқулова 3 январи соли 1980 дар оилаи калон таваллуд шудааст. Вай 4 бародар дорад ки яке аз онҳо низ овозхон шудааст. кӯдаки ва наврасии Амоқулова дар шаҳри Панҷакенти Тоҷикистон гузаштааст. Дар он ҷо вай ба мактаб рафт ва сипас ба омӯхтани мактаби тиббӣ шурӯъ кард. Нигина аз хурди орзуи табиб шуданро орзу мекард, аммо тарҷумаи ҳоли ӯ ба тарзи дигар ба вуқӯъ пайваст. Аз бобои бузург қобилияти аълои овозхонӣ ба мерос гирифта сароянда шуд. Нигина Амоқулова мегӯяд ки дар хотир дорам ки ман ҳамеша дар хона суруд мехондам. Вақте ки ман кор мекардам тоза омодагӣ мегирифтам. ҳама вақт суруд мехондам. Амоқулова тасмим гирифт ки пас аз бори аввал ба саҳна баромаданаш ҳама чизро дар зиндагӣ тағйир диҳад. Ин пас аз хатми мактаб рух дод. Пас аз шунидани он ки чӣ гуна Нигина суруди композитсияи худро бахшида ба муаллимон ва ҳамсинфонаш алвидо ба мактаб сароид, ҳозирон аз ҷой бархостанд ва овозхони ҷавонро рост истода кафкӯбӣ карданд. аммо пас аз мактаб вай ба омӯзиши тиббӣ дохил шуд. дар давоми таҳсил вай бо мусиқӣ ва сурудхонӣ иштирок намекард. дар чорабиниҳои шаҳрӣ иштирок мекард. падару модар маҳфилҳои духтарашонро дастгирӣ намекарданд. мехостанд ки вай соҳиби касби ҷиддӣ шавад. падар ва модар ҳамеша аз сурудхонии ӯ норозӣ буданд. мегӯяд овозхон танҳо бибиаш ҳамеша ӯро дастгирӣ мекард. маҳз сабабгор ӯ шуд ки Нигина бояд овозхон шавад. пас аз баромадӣ бо муваффақият дар ҷашнвораи шаҳри Андалеб, Амоқулова ба пойтахт фиристода шуд. вай дар душанбе ғолиб шуд ва ин оғози тарҷумаи ҳоли эҷодии ӯ буд. ин буд ки сароянда аввал худро дар телевизион дид ва ба ӯ аслан писанд набуд ки чӣ гуна ӯро ҳангоми иҷрои вазифа нигоҳ доштанд. Нигина Амоқулова мегӯяд ки дар зиндагӣ ва дар саҳна рафтори ӯ гуногун аст. ҳангоми иҷрои сурудҳо вай оромтар аст, вале дар ҳолаи берун аз саҳна вай шахси нисбатан маҳдуд аст. аз ин рӯ дӯстони кам дорад. Амоқулова фаъолияти эҷодии худро оғоз намуда тасмим гирифт ки дар ин самт маълумоти олӣ гирад ва ба донишгоҳи санъати ба номи Турсунзода дохил шуд. ба донишҷӯи консерватория шуд. дар баробари таҳсил Нигина дар ансамбли Дарё ҳунарнамоӣ мекард ва азбаски намоишҳо вақти зиёдро талаб мекард, ӯ аз таҳсил дур мешуд. Амоқулова маҷбур шуд ба шӯъбаи ғонибона гузарад. сароянда ороишгари костюм надорад. аз ин рӯ худаш либосҳои саҳнаро месозад. Нигина шахсан эскизҳои либосиашро пешкаш мекунад ва сипас онро ба дӯзанда медиҳад. асосан Амоқулова ба либосҳои миллии атласи тоҷикӣ ҳунарнамоӣ мекунад, аммо баъзан вай бо либосҳои аврупоӣ ба саҳна мебарояд. Нигина дар як суҳбат мегӯяд ки ман мехостам дар хотир дошта бошам ки дар асл атласҳо зебо ва гуногун мебошанд ва ҳар духтаре ки ба тан мекунад бештар писандаш мешавад. азбаски сароянда мустақилона кор мекард, вай наметавонист бо шумораи зиёди сурудҳои нав фахр кунад, зеро кор дар он вақт зиёдро талаб мекард. Нигина Амоқулова истисно мекунад ки рӯзе дар Москав ҳунарнамоӣ хоҳад кард. вай аллакай аз он ҷое ки аллакай на як бору ду бор қабул кардааст, пешниҳодҳоро низ гирифтааст ва мехоҳад воқеан бо мардуми рус шинос шавад.